аз ҳудуди 10 тарабхонаву қаҳвахонаҳои маъруфи воқеъ дар маҳаллаи корхонаи насоҷии шаҳри Душанбе фақат дари як қаҳвахона боз аст. аксарият шурӯъ аз рӯзҳои аввали моҳи шарифи Рамазон дарҳои худро бастанд. бар изофа таҳдидҳои афзояндаи пандемияи коронавирус дар ҷаҳон ва Тоҷикистон шумори муштариёни тарабхонаҳоеро ки фаъоланд ба шиддат коҳиш додааст. ҳозир агар ки коригароя ҷавоб диҳанд, қариб 100 кас бекор мешавад. Бояд дар хона ино ҳамаш омаданд, инҷа кор мекунанд, ҳама квартирада мешинанд. дар ошхонаву тарабхонаҳое ки кор мекунанд талаботи беҳдоштӣ хеле шадид шуда, бар изофаи ниқобу маҳлулҳои безараргардонӣ ҳатто дастгоҳҳои поксозӣ ҳаворо хомӯш карданд. тарзан дар кор нез мо ҳаракат кардастем, тозагӣ ҳамаш қоидаве марамат нотарсида омада тамошона хӯрда рафтан гирам. ҳарчанд бархе қаҳвахонаву тарабхонаҳо хадамот дар толорҳои худро ба интиқоли ғизо ба манзил иваз кардаанд, аммо ошпазҳо мегӯянд сокинон ба чунин тарзи хидматрасонӣ таваҷҷӯҳи зиёд надоранд, зеро барои то манзил расонидан бояд пули барзиёд пардозанд, ки барои ҷайби аксарияти сокинон мувофиқ нест.